автораҷира дидем бародарҷонои ма. Моам бавдада чеходу полит Файзобод равон кардем. Хоб часпондаш натониста бовардан ози химон бе пул часпондем додемиш. Бинен беҳад ҷазоба ёхи дига айда ба филм ки кишу дига нами. Инаи чихолои масачкаи оригинал логотипои Автолайф. Хоб поликош бинем бо ай ҳамада хишу поликош. Инаи поликошай. Поликои кожа покза маҳкам мекунам. Наи чихолош. О задни скамейкашам нишонтон метам бинем. Наи задни скамейка. Погиза ба барошон маҳкам мекунам. Хуба наи поликошай. Поликора бинем ба ай бароҳай, ба наи торо, ба ӯ бехо ҳама ҷо медура маҳкам мешавам. Ҳам хеле чихолу полик, сифатҳои нақш. Дастхафка барои подписчикора бепул и дар Автолайфай.